ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Domti J. имрӯз 7 декабри соли 2022 1000 рубли бо қурби давлатӣ 158 сомонӣ бу 50 дирам бо қурби интиқоли маблағи алифбонкам ҳамин гуна мебошад ва дар имрӯза навормон 11 хонаҳои фурӯшӣ мешаванд аз шаҳри Душанбе ва дигар минтақаҳои ҷумҳурии Тоҷикистон ва имрӯз пешаши шумо мегардад. се хонагае ки чорхонагаш кардагиянд дар 102 микрорайони шаҳри Душанбе, якхонагае ки духонагаш карда метавонед дар Саховат 63 микрорайони шаҳри Душанбе, духонага дар 84 микрорайони шаҳри Душанбе ва сехонага дар 9 километри шаҳри Душанбе. Хулас вариантҳои хуб зиёд аст. чорхонага, сехонага, духонага, якхонага ҳамаш ҳаст. ҳатто 59 гектар замини фурӯшиам дар ҳамин рӯза навормон ҳаст. барои ҳамин ҳатман навормона то охира тамошо кунед, то ки ягон хонаи хуба аз даст натиҳен, лайк монед ва дар каналмон обуна шавед, то ки аз наворҳои нави мо бохабар бошед. тамошобинони гиромӣ, агар шумо хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошед ё ин ки ба шумо реклама дар кор аст, ва рақамҳои барои реклама 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки имо муроҷиат кунед. бисёре бад гап намезанем, рафтем, лекин пеш аз саршавии навор як рекламаи кӯтоҳ. тамошобинони гиромӣ, ба шумо ширкати Акай Абдураҳмона тавсия метиҳем, ки барои гузаштани сарҳади Россия ва Қозокистон, яъне пересечения границы, ба шумо кӯмак мерасонанд. агар шумо дар шаҳри Москва бошед, аз ҷои макон ба ҷои макон бурда мерасонанд. мошинҳои нав ва тоза бо тамоми шароитҳои беҳтарин аз ҷумла Wi-Fi, кондитсионер ва ғайра таъмин мебошанд. ҳамаш қоидавӣ. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран WhatsApp, имо, Telegram доранд. аз номи канали Domti J барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. Domti J тавсия метиҳад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар 102 микрорайон ҷойгир аст. бениҳоят як минтақаи хуб аст назди донишгоҳи забонҳо. дар бинои 9 ошхонага хона дар якум ошхона ҷойгир мебошад. се хонагара ба чорхонага табдил додагиянд. дари подъезд чипқатияй, макони хуб дар назди хона, боғи фарҳангӣ, зали XV, супермаркет, садик, мактаб ҳамаш ҳаст. дар ҳақиқат бениҳоят минтақаи хуб аст. ба наздикӣ рафтагӣ будем, бениҳоят як сохтмонҳои нав, мактабҳои нав сохтагиянд. дар ҳақиқат минтақаи хуб. ягон мошини арзон бошад, қабул мекунем. маълумоти бештар бо занги телефонӣ мегӯяд Суйбуш. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран, рақамҳое ки охирашон 71 77 мебошанд. имо WhatsApp доранд. марҳамат дӯстони азиз, бино яъне хона отопление дорад, техпаспорт ҳамаш ҳаст. қариб 80 метри квадратияй, таъмир навай. марҳамат, нархаш бошад 590 000 сомонӣ, доллар ва рубл дар рӯи экран. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ, ҷамоати деҳотии Роҳатӣ, кӯчаи Кӯчабоғ. се хона, душ, кухни дар даруншай, хона бо таъмири замонавӣ таъмин аст. алоҳида ошхонаву анҷомхона дорад. пеши ҳавлӣ замин дорад. бо обу свет таъмин аст. водопровод дорад дар даруни хона. нархаш 420 000 сомонӣ, боз муомилаам дорад. заминаш 6 сотиқ мебошад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, рақамҳои Россия, имо WhatsApp доранд. аз номи канали Domti J барои маълумоти бештар пурсон шавед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ, ҷамоати Чоракорон, деҳаи маърифатии 2, хонаи рақами 517. кадоме надонанд, раҳош через Зарнисор мебошад, яъне баъди Зарнисори шаҳри Душанбе раҳи Душанбе Ҳисор мешавад. дар ҳамонҷа ҷойгир аст ин пости Чоракорон. 3 сотиқ замин мебошад. 3 дар хона, як ошхона, як ҳамом, як таххона дорад. дар барош боз як бинои дуошхонага ҳаст, ки дар он ҷо боз 4 дар хона коробка мебошад, яъне бетаъмир. нархи хона 500 000 сомонӣ, бо аз наздик савдо мешавад, мегӯяд Суйбуш. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран ҳастанд. занг занед, пурсон шавед. ва тамошобинони гиромӣ, боз як чизро хотир расон мекунем, ки ҳавлия обу барқаш доимияй, маҳалла махсус барои худша таксӣ дорад. марҳамат, барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед.
хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар Саховат ҷойгир аст. Наздики бозори Саховат, аниқтараш гӯем 63 микрорайони шаҳри Душанбе. Як хонага мебошад бо масоҳати 41 метри квадратӣ. хона бе таъмир яъне коробка аст ва дар ҳафтум ошёнаи бинои новостройка ҷойгир аст. Айни замон худи бино дар ҳолати сохтмон қарор дорад. худи дом бояд 12 ошёнага шавад ва ҷойгир аст дар 63 микрорайон наздики бозори Саховат, лаби дарёи Душанбинка. соҳибаш мегӯяд ки метавонен ду хонагаам кунен, ҳамин як хонагая чунки балкон дорад, дом лаби роҳ дай, ҳамаи транспорт ҳаст. илтимос беҳуда занг назанед, мегӯяд соҳибаш. нархи хона 240 000 сомонӣ. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара, Данғараи боло, деҳаи Рахшонзамин. 4 дар хона, кухни, душавой, зал, калидор, гараж. обши 193 метри квадратӣ мебошад. бароко дуташ хонаи мешиштанӣ, кухни, душавой, анҷомхона. обши участка 10 сотих мебошад. об ва барқ ҳаст. дар наздикиш мактаб, масҷид, беморхона, район ҳам он қадар дур нест. нархаш бошад 700 000 сомонӣ. маълумоти пурра бо занги телефонӣ, ватсап, имо доранд. марҳамат дӯстони азиз. дар рӯи экран сёмкаи мебинен. ин сёмкаи ба мо соҳиби хона рӯй кардагианд. мо дар видео монда камтар ускоритиш кардагем. агар хоҳед ҳамин видеоро ба пуррагӣ тамошо кунед ба ягон хелус карения, ба ватсапи соҳиби хона муроҷиат кунед ва шумо видеоро рӯй мекунанд, ба ҳазур тамошо мекунед. тамошобинони гиромӣ, ҳозир пешкаши шумо як ҳавлие мекунем ки бениҳоят замини калон дорад. 59 гектар заминай. аз ҳамин 59 гектар 10 гектараш боғи мевадиҳандая, 49 гектари дигараш ҷангал мебошад. дар ноҳияи Ховалинг маҳаллаи оби дара ҷойгир аст. ҳамин 10 гектари гуфтагимон боғай покиза, гелос, чормағз, себ, хулас мевагӣ, ҷойи гандум киниям ҳастай. 3 дар хона, хати долонуш, аловхона, баня ва оғулам ҳамаш ҳаст дар ҳамин қисми 10 гектариш. боз 49 гектари дигараш ҷангалай, ҳезум, дарахтои мевадиҳандаам дорад. гирди хона, ҳамин гирди 10 гектар ки боғ дорад, маҳкам кардагия дӯстони азиз, ҳуҷҷатош 100%. рақамҳои соҳиби ҳамин ҳавлии бениҳоят калон дар рӯи экран, имо, ватсап, телеграм ҳамаи чиз дорад. аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар зангзада пурсол шавед. нархаш бошад 800 000 сомонӣ, боз савдо мешавад. марҳамат. суратҳое ки дар рӯи экран мебинед, ин суратҳои спутник мебошад дӯстони азиз, яъне чизамон картаҳо спутник када сурат гирифтагиам. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. ду хонага бо масоҳати 54 метри квадратӣ дар дуюм ошонаи бинои советӣ. худи бино аз 4 ошона иборат аст. кирпични дом. соҳибаш мегӯяд ки хона таъмири миёна дорад. қисман бо чизу чорааш фурӯхта мешавад ва ҷойгир аст дар 84 микрорайони шаҳри Душанбе. нархаш бошад 360 000 сомонӣ, боз савдо мешавад. 84 микрорайон чӣ хеле ки медонед, минтақаи хуб аст. замини фурӯшӣ дар ноҳияи Вахш, ҷамоати Ваҳдат, деҳаи Меҳробод. 15 сотих заминаи замини холис $18 000 мебошад. нархаш боз савдо мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран ҳастанд. аз номи каналмон муроҷиат кунед. марҳамат дӯстони азиз. ва боз хотиррасон мекунем, сёмкаҳое ки дар рӯи экран мебинед ба мо соҳиби ҳамин замин рӯй кардагианд. мо дар видео монда ускоритиш кардагем. агар хоҳед ҳамин видеоҳоро ба пуррагӣ тамошо кунед, ба соҳиби хона муроҷиат кунед. чӣ саволе ки доред, чизе ки дар кора, соҳиби хонада муроҷиат кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, дачаҳои Тангаида ҷойгир аст. документа 6 сотихай, лекин боз 2 сотихи дигар даровардем. мегӯяд соҳибаш дар умум 8 сотих штаги, лекин дар ҳуҷҷат 6 сотих мебошад. нархи хона 260 000 сомонӣ, боз савдо мешавад.
ду дар хона, як кухни калидор ва веран дорад. дуюм этаж бинои дуошунагае, дуюм ошунаш перегарота кардагӣ нест. Барои ҳамин метавонем боз миқдори ҳуҷраҳоя зиёдтар кунем. нархи хона 280 000 сомонӣ, доллар, рубл чун ҳар вақта дар рӯи экран, рақамҳои соҳибшам дар рӯи экран. ҳар ду рақам рақамҳои Россия мебошанд. рақами якои охираш 3027 WhatsApp дорад. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар 9 километр ҷойгирай 3 хонага мебошад, 64 метри квадратӣ, якум ошона. худи бино новостройка. соҳибаш мегӯяд ки дом дар дохили маҳалла дар саршавияш қарор дорад. бинои 5 ошонага мебошад. хона бо техпаспорт, канализатсияи давлатӣ, обу свети доимӣ таъмин аст. аз роҳи калони шаҳрӣ 400 то 500 метр фосила дорад. срочно фурӯхта мешавад бо нархи ҳамагӣ 340 000 сомонӣ. боз савдо мешавад. дар 9 километр ноҳияи Шоҳмасӯри шаҳри Душанбе ҷойгир аст. ва тамошобинони гиромӣ, рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед, ин рақамҳои риэлтор мебошад. марҳамат, муроҷиат кунед. ҳаврии фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе 6 сотех замин, 8 дар хона, 2 та ошхона дорад, 1 та таххона. таххона 6 ба 4 мебошад, 2 та ҳоҷатхона дар даруни хона, 1 та ҳоҷатхона дар берун. 3 та камера Wi-Fi ҳамаш ҳаст. нархи хона бошад 150 000 доллар сомонӣ ва рубл дар рӯи экран. ҷойгир аст дар маҳаллаи Гулбута 2, кӯчаи Гравзавод мебошад, поёни Корвон. нархаш чӣ хеле ки гуфтем 150 000 доллар. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. рақами хона 524 мебошад, иваз ҳам мешавад. вариантатона пешниҳод кунед. марҳамат дӯстони азиз. ва ба ҳамин авор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ки мо муроҷиат кунед. тамошобинони гиромӣ, хостум каме дар бораи ҷоми ҷаҳон, яъне чемпионат мира оиди футбол каме суҳбат кунам. дар аввали чемпионат қариб ки дар ҳар як видео ми охираш ҷама дар бораи чемпионат гап мезадам, лекин охирон вақто умуман гап назадам, ба хотире ки дига ягон бозия тамошо кардан натонистам. аз сабабе ки шукри худо корҳо зиёд буд ва ҳама вақтам дар ҳамин корум сарф шуд ва ба ҳамин сабаб ягон бозиам дида натонистам. хай кӯшиш мекунам ақаллан ҳамин четверть финал, полуфиналу финала тамошо кунам. агар ягон бозия тамошо карда тонистам, бо шумо дар навборҳои оянда ҳамон бозия каме ҳам бошад 10-20 секунд суҳбат мекунем. то боздид, барори кор худо нигаҳбон, худтона эҳтиёт кунед.